бародарои аҳли ислом инаме бародаро айраҳои дур ба инаме тикток гуфтем точкаи гӯшт дорем, дукони точкаи гӯшт. интизори шумоем. ҳамихе биёе гӯштҳои фасон гӯштҳои свежи ҳама тарафа ба нархи арзон. ассалому алайкум ҳамватанон, ҳамдиёрон. метро Филёвский парк, улица Минская, дом 5, магазин Солнышко. гӯшти гӯспан, гӯшти гов, марҳамат, биёе авашнои отделам дорем бародаро. овош фрукти ҳама свежи, овош фрукти Узбекистонам, аксариятш борои Узбекистон аст бародаро. помидорои ширин, бодрингои ширини бамазза, балаззат, марҳамат кине биёе нӯши немаи динёия барои шумо муҳайё мегардонем бародаро. я дастгирӣ кине биёем инҷа рӯбка, ҳар рӯз свежи рӯбка, свежи гӯшт, гов, гӯспан, нархш памеру мондагӣ бародаро. нархҳорам қимат бигем қимат неста, ҳамин даболои гӯшт 10-20 рубл мондагием бародаро. тамом. метро